тамошобинони азиз, ҳозир бо якчанд ламиражи дига омадай новинка. Инора хостам барои шумо боз ҳам нишон дода пешниҳод кунам ки то шумо низ аз анами гулои нави амино қафо намонед. Бинед чӣ хеле новинкаи хушро омадай. Ино сангчои майда кати оро додагиам дизайнерски ду намуд се намуд сангча дора. Анами намудош бирюзовый, кабуд, зард. Дидед 170 сомон, нархи 3 метраш, нархи донаш. Касе ки бисёр мегира бо арзон мешава. иш бо дигар рангшай. Вайш зардчая бинед. Инаш бошад камакак сери тобай ҳам хелайда. Ламиражш корейский ламиражи фасон. Бад бо инаи дигар рангшай. Иш бо камакак савс чаяй. Бирюзовый савс. Намхай. Бади яхшру мехаран. Ишам ам хеле 170 сомон, нархи 3 метраш. Ҳаст бо инчунин тигр. Ду намуд тигр омадагиай. Медонам ки бисёриён дӯст медоран анамихе гулои тигрира. Инора бинед чӣ хушрӯ дизайн кардагиай бо. Иноям ҳамин нарха 170 ина. Иноям ҳамин нарх. Инаи коричневиш ваиш хе сурхча буринайда. Не ана бо яктай дига будай новинка. Ишам аҷоиб буд. Дизайнаш буд тамоман фасон. Иш чанд сма? 180. Ду намуд сангая иш 180. Дӯстони азиз ёдовар мешавам и видео аз корвон тарафи пажарканоливои дарвоза якм ряд 319 контейнер. Ҳозир бо нишон метиҳем. Иҷа бо анаи хеле тигрош ҳастай. Видеои охироне ки аз ламираж буд. Дар оҷа ман як намуд тигр пешниҳод кардам ва бисёриё аз авай харидорӣ кардам. Иҷада хостам бо дигар хелшам ба навор гирифта пешниҳод кунам. Анаи инам рангои тигрияй. Анаи савзчай бирюзовый. Инаш бошад зард. Тигри зард. Инаш чандай? Ана инаш 170. Иям санги дизайнерски санги майда. Анами санго ду намуд мешава. Дар ҳар видео магар мезанам бо такрор мекунам ки дизайнои санги калон кати аст, баъд санги майда кати. Яна санги майдаш камака қиматтаракай аз сабабе ки беҳад наздик ва хушрӯзадагиай. Дӯстони азиз, яна ин ламираж боша новинка будай. Номи ламираж чӣ будай? Гурдача. Гурдача амро омадай. Дилчаву гурдачаву. Ира бинед чӣ хел ламиража. И ҳозир ду ранги дигаи ҳам дора. Рангошам нишон метиҳам. Нархи и гурдача чандай? Гурдача 170. 173 метраш санги дизайнаш. Ҳозир дигар ваям нишон метиҳам. Дигар рангошам нишон метиҳам. Бо мағзи сар ё ин ки гурдача мегуфтяни на. На и гурдачара боша материали ламиражи гурдачара дигар рангош дӯстони азиз. Коричневый ва сериш. Ду ранг дора. Ва як ранги дигараш бирюзовый буд ҳозир нишон додам. 170 сомон, нархи донаш, сангои майдаи дизайнерскиш. Ина марҳамат агар дар кор бошад нависе доставка дорем. Доставкаи мо асосан ба Русия дӯстони азиз. Ва дар ягон видео иншалло ки ман сабаб бошам мефаҳмонам ки барои чи фақат дар Русия доставка дорем. Шобинони азиз, дар иҷа бо якчанд ламираж ҳастай сангои калон кати дизайн кардагиай. Ино нархшон 150 сомон, нархи донаш. Ина марҳамат агар дар кор бошад нависед гулша фасон. Ҳозир дигар хелшам нишон метиҳам. Анаи дигар гул. И нусхаш да паплин будан намуда бовар кунедам хушрӯ харидорӣ карда будан. Баъд чанд бори дигар амина заказ кардан наёфтем. Подписчико заказ кардан аллакай наёфтем. Иҷа боша ҳозир нусхаи вайш омадай. Ламиражаш ина зардаш. Ям амихе нархаш 150 сомон.
дизайни санги калонш. Дар инҷа бинед бози асосан санги майда мезананд, паплинодаву, ламиражодаву. Санги калона ёфтанаш қиинтаракай, барое ки дертар харидорӣ мекунанд. Дар инҷа нами ламиражи гулмайда гуфтагӣ будан, нависта будан. Якта пайдо кардам ва ҳозир пешниҳоди шумо гардонида истодам. дӯстони азиз, 3 сангаяк ҳозир аз наздик бо нишон метиҳам. 3 сангча дора. ина марҳамат. И 3 метрш 130 сомонай. агар дар кор бошад нависед аз анами 3 сангҳо гулмайда. ази бисёр доред ё кам мондагиай? Кам мондагиай? Кам монда буда дӯстони азиз. на касоне ки мехоҳанд нависанд. ҳаст бо ина намудо ва ёшон сангои майда. дидед? И гулуш хеле айбо 170 сомон. И ламираш ҳозир бо як намуди дигаша нишон метам. ана ин намудам беҳад хушрувай. боварӣ дорум писандтон мегарда. бинед, ира як видеои пештара нишон додагӣ будам. ази тамом шид. баъд бо анами бори навда бо омада янами гул. ина бинед, вайш балотвияй, рангаш балотвияй. сангшам хушрӯ задагияй. хулоса инам хеле ламиражи фасон. афсӯс иҷада хушрӯ наомадастай гулуш. тамошобинони азиз, дар инҷа бо якчанд нусхаи комбахтӣ ҳастай. гули комбахт гул меган ламиража. 3 метрш санги майдаш дизайнерски 170 сомон. ина марҳамат 3 ранг дора. рангои хушрӯ. кабуташ бо аҷоибот. кабут сирх ва розовый. ина 3 метрша дар назар дорум. нархша 170 сомон. дар кор бошад нависед. иҷада бо ҳаст ана ино ламиражои комбахтӣ. ино чанд будан? ина бинед 4 ранг дорад. ина бинед, ина 220 сомон инаму дошт. 170 сомон инаму дошт. 4 ранг дора аз ана ин комбахтиёш. ин ранги комбахтаи ламиражай. бинед, поёнашам хеле омадаги гул. ина марҳамат. дар кор бошад нависед. 100 борам такрор кардам. дар инҷа одам бисёр харидорӣ кардастанд. ҳавая ҳангоми гап задан камакак як гапа 10 бор такрор кардистам. хулас ҳамхе дӯстони азиз, имрӯза видеои мо дар бораи ламираж ҳаминқадарай. иншалло ки пагои ё пагои дигар бо навинкҳо мебиёям ва ба шумо видеообзор карда пешниҳод мекунам. бо мо бошед.